Салом, хабарҳои Тоҷикистон ва ҷаҳонро ман Мумин Аҳмадӣ тақдим мекунам. Имрӯз 28 сентябр аст. Нигоҳе ба чанд мавзӯи барнома. Вазирони корҳои хориҷии Тоҷикистон ва Амрико дар Вашингтон муноқишаи маргбор дар марзи Тоҷикистон бо Қирғизистонро баррасӣ карданд. Таҷовузи Русия ба хоки Украина кор ва зиндагии муҳоҷирони тоҷикро дар Русия сахттар кардааст. Чанд ҷуда кор мекардем, пуломонро намедоданд, ҳисоби ҳамин ҷанг. Сипас ба аёдати бемороне меравем, ки дар муноқишаи ахири марзӣ дар миёни Тоҷикистону Қирғизистон ҷароҳат бардоштаанд. Ду тир хӯрдам, бо осколка хӯрдам, парондан мо. Мо гражданский будем. Вазирони корҳои хориҷии Тоҷикистону Амрико ҳангоми мулоқот дар шаҳри Вашингтон муноқишаи маргборро дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон баррасӣ карданд. Қабл аз мулоқот Энтони Блинкен дар ҳузури хабарнигорон гуфт, аз қатъи низоъ ва созиши оташбас миёни ду тараф хушнуд аст. Ҳамкорам Каюмарси Атто гузориш медиҳад. Мулоқоти Энтони Блинкен ва Сироҷиддин Муҳриддин рӯзи 27 сентябр сурат гирифт. Вазорати умури хориҷии Тоҷикистон мегӯяд, ҷонибҳо вазъи ҳозираро дар марз бо Қирғизистон мавриди баррасӣ қарор доданд. Вазъе ки ба гуфтаи мақомоти ду тараф нисбатан ором аст, вале ҳассос мемонад. Дар ҷараёни муноқишаи рӯзҳои 14 ва 17 сентябри имсол дар сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон беш аз 100 нафар аз ҳар ду тараф кушта шуданд. Мақомоти Тоҷикистону Қирғизистон баъди муноқиша аз минбари Созмони Милал ҳамдигарро ба таҷовузи низомӣ ба қаламрави якдигар муттаҳам карданд. 5 рӯз пештар вазири умури хориҷаи Амрико бо Жээнбек Қулибоев, ҳамтои қирғизи худ, дар шаҳри Ню-Йорк низ гуфтугӯ доштааст. Сироҷиддин Муҳриддин барои ширкат дар ҷаласаи Маҷмаи Умумии Созмони Милал ва ҳам ҳузур дар нишасти вазирони умури хориҷии кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Амрико ба Ню-Йорку Вашингтон рафтааст. Энтони Блинкен баъди мулоқот бо Сироҷиддин Муҳриддин гуфт, онҳо дар нишасти мазкур дар бораи пешрафти иқтисодӣ дар минтақа ва ҳам эҳтиром ба ҳуқуқи инсон ва аз ҷумла муносибат бо журналистон гуфтугӯ карданд. Дар Тоҷикистон айни замон чандин хабарнигору блогер дар боздошт ҳастанд. Ҳукумати Амрико ва созмонҳои ҳомии ҳуқуқ аз чунин бархурди ҳукумати Тоҷикистон бо хабарнигорон изҳори нигаронӣ карда, хостааст, ки бигузоранд то онҳо кори худро бидуни тарсу ҳарос анҷом диҳанд. Дар баёнияи Вазорати умури хориҷии Тоҷикистон доир ба ин масъала чизе гуфта нашудааст. Фақат дар он омадааст, ки ду тараф ҳамкориҳои сиёсиву иқтисодиву башарӣ ва авзоъ дар Афғонистону мубориза бо терроризмро баррасӣ карданд. Ҷаласаи солонаи Созмони амният ва ҳамкории Аврупо дар шаҳри Варшаваи Лаҳистон бидуни ширкати мақомдорони тоҷик ҷараён дорад. Мақомоти тоҷик ба ин ҷаласа, ки аз рӯзи 26 сентябр оғоз шуд, наомаданд. Дар ҷаласаи ин созмон вазъи ҳуқуқи башар дар кишварҳои ҷаҳон арзёбӣ мешавад. Барномаи расмии ҷаласа, ки онро сомонаи Созмони амният ва ҳамкории Аврупо нашр кард, ба баррасии вазъи демократия, озодии баён, мубориза бо шиканҷаву бадрафторӣ бо маҳбусон ва масоили дигари вобаста ба ҳуқуқи инсон тамаркуз кардааст. Ҳамкорам Мирзонабӣ Холиқзод ин мавзӯъро дунбол дошт ва аз ӯ мепурсам, ки таи ин 2 рӯз намояндаҳои мухолиф ба кадом масъала таъкид карданд? Салом ба бинандагони гиромӣ. Бале Мумин, Муҳиддин Кабирӣ, раҳбари Паймони Миллӣ, иттилофи 4 созмони мухолифони тоҷик дар Аврупо, дар ҳамин ҷаласа куштори ба гуфтааш ҷамъии ақаллияти помирӣ, ҳабсу фирори садҳо фаъолон, рӯзноманигорон ва боздошти дастикам 10 хабарнигору блогерро ба иттиҳомҳои сохта ҳодисаҳои фоҷиабор барои ҷомеаи шаҳрвандии Тоҷикистон номидааст. Масъалаи таҳаввулоти ахир дар Бадахшон имрӯз 28 сентябр дар нишастҳои алоҳида баррасӣ мешавад ва фардо 29 сентябр бо ташаббуси Маркази ҳуқуқи башари Тоҷикистон, ки як созмони воқеъ дар Аврупо аст, саркӯби эътирозгарон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва ҳам мурофиаҳои додгоҳии даҳҳо фаъоли бадахшонӣ паси дарҳои баста матраҳ мешавад. Мирзонабӣ, ба ҷуз ин масъала боз кадом мавзӯъҳо дар он ҷо арзёбӣ шуданд? Қарор аст дар ҷаласаи асосии бахшида ба озодии баён рӯзи 30 сентябр Том Гибсон, раҳбари Кумитаи дифоъ аз журналистон, дар бораи вазъи журналистони тоҷик изҳори назар кунад. Қазияи Улфатхонум Маҳмадшоева ва журналист-блогерони дигари боздоштшуда Далери Эмомалӣ, Абдулло Ғурбатӣ, Завқибек Саидаминӣ, Абдусаттор Пирмуҳаммадзода ва Ғулом Хушом дар ҷаласаи рӯзи 30 сентябр матраҳ хоҳад шуд. Зимнан раиси бунёди Бузургмир Ҷамшед Ёров дар суҳбати худ дар ҳамин ҷаласа гуфт, дар робита ба вазъи адвокатура дар 7 соли ахир дар Тоҷикистон суҳбат кардааст. Вай мегӯяд, ба адвокатҳои тоҷик суҳбат бо расонаҳо манъ аст. Аз онҳо талаб карда мешавад, ки барои ифшо накардани маълумот дар бораи тафтишот ва мурофиаи судӣ забонхат диҳанд. Мурофиаҳои судӣ паси дарҳои баста баргузор мешаванд. Усулҳои ғайриқонунии тафтишот нисбат ба айбдоршавандаҳо пиёда мешавад. Ва Ҷамшед Ёров ба Созмони Амнияту Ҳамкории Аврупо пешниҳод кардааст, ки дар равобит бо ҳукумати Тоҷикистон ҳамеша масъалаи коҳиши фишор болои расонаҳои мустақил, ниҳодҳои адвокатура, иттифоқҳои касаба, иттиҳодияҳои динӣ ва ҷамъиятӣ бояд матраҳ шавад. Ва интизор меравад, дар ҳамин нишаст пажӯҳишгоҳи муколамаи Авроосиё дар ҷаласаи 30 сентябр мавзӯи террористӣ эълон шудани Ҳизби Наҳзати Исломиро дар Русия ва паёмадҳои онро ба баррасӣ гузорад. Ташаккур, Мирзонабӣ. Боз ҳам бармегардем бар Русия. Таҷовузи Русия ба хоки Украина боиси таҳримҳои шадиди ҷомеаи ҷаҳонӣ гардида, вазъи иқтисодии Русия ва аз ҷумла муҳоҷирони тоҷикеро, ки дар он ҷо кору зиндагӣ мекунанд, душвор кардааст. Дар як гузорише, ки бо кӯмаки ҳаводорони Радиои Озодӣ дар Русия таҳия шудааст, ҳамкорам Каюмарси Ато дар ин бора муфассал маълумот медиҳад. Таваккал ва ҳамроҳонаш дар сохтмоне дар Москав кор мекунанд, аммо аз сари вақт нарасидани масолеҳу бо таъхир гирифтани маош шикоят доранд. Гоҳе мешуд хуб буд, гоҳе мешуд хуб набуд. Ҳар проблемаи асосӣ ин, чӣ хел гӯям, задержка шудани, яъне ба қафо мондани материали сохтмонӣ аз сабабҳое ки мақсад материал дер мебиёд. Ҳар сол ҳазорҳо шаҳрванди Тоҷикистон ба мисли Таваккал барои дарёфти кору маоши муносиб ба Русия мераванд. Онҳо асосан дар сохтмони биноҳо ва бозорҳо кор мекунанд, вале ҳоло мегӯянд, ки ёфтани кори хуб осон нест. 4 моҳ, моҳи феврал омада будам, 4 моҳ бекор хоб будам. Хеле қарздорам шудем. Сабаби бекоримон ҳамон ба ҳисоби ҷанги Украинаву Россия. Чанд ҷуда кор мекардем, пуломонро намедоданд аз ҳисоби ҳамин ҷанг. Ба нақли муҳоҷирон, ин ҳолат моҳи феврали имсол пеш омад ва ҳанӯз идома дорад. Замоне ки Русия ба рағми даъватҳои ҷаҳонӣ ба хоки Украина таҷовуз кард ва 7 моҳ боз он ҷо банд мондааст. Мақсад мушкилот будан и гапҳо будан. Аввале ки сар шид, баъди ҳамин соли нав, моҳҳои феврал, март, як ҳамихе бекорӣ, як ҳамихе иқтисода вазбин кардан буд. Ҳама кор да таъсири хиша расонид. Ҳамаи кор да дар ҳамаи соҳа таъсири хиша расонид. Тоҷикони коргар дар Русия мегӯянд, набудани кору саривақт нагирифтани маош сабаб шудааст, ки ба оилаҳояшон дар Тоҷикистон ҳам пули камтар фиристанд. Ҳамзамон мегӯянд, бо вуҷуди мушкил шудани шароити кору зиндагӣ дар Русия интихоби дигаре надоранд. Дар Тоҷикистон бекорӣ мушкили асосии сокинон аст ва агар кор ҳам ёфт шавад, маош мардумро қонеъ намекунад. Мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, беш аз 600 ҳазор шаҳрванди кишвар дар Русия ҳастанд. Вале мақомоти Русия шумораи муҳоҷирони тоҷикро ба мисли Таваккалу ҳамроҳонаш зиёда аз 1 миллион нафар медонанд. Барномаи Радиои Озодиро пас аз як огоҳии кӯтоҳ идома медиҳем. Бинандаи гиромӣ, соати пахши барномаҳои телевизионии Радиои Озодӣ аз рӯзи 1 октябр тағйир меёбад. Аз он рӯз ба баъд пахши мустақими барномаи Ахбори Озодӣ соати 19 ва ё 7 шом ба вақти Душанбе ва соати 17 ба вақти Москав оғоз меёбад. Лутфан ёддошт кунед ва ба дӯстонатон ҳам бирасонеду бо Радиои Озодӣ бимонед. Пас аз 10 рӯзи муноқишаи марзӣ байни Тоҷикистону Қирғизистон, пизишкони тоҷик иҷоза доданд, ки хабарнигорон бо захмиёну ҷабрдидагони ҳодиса суҳбат намоянд. Ҳарчанд шумори дақиқи онҳоро мақомот эълон накардааст, вале ба мушоҳидаи хабарнигорони Радиои Озодӣ даҳҳо нафар дар беморхонаҳои вилояти Суғд табобат мегиранд. Амир Исоев ва Фарзон Муҳаммадӣ бо чанде аз маҷрӯҳон суҳбат карданд ва гузориши таҳия сохтанд. Иброҳим Ҳасанов, падари кӯчактарин қурбонии муноқишаи марзӣ, ҳоло дар беморхона бистарист. Аҳмадҷон Ҳасанови 3-сола он рӯз ҳамроҳи падару модар ва дигар пайвандонаш нияти фирор аз мавзеи хавфнокро доштанд. Аммо дар болои пули Чорбоғ мавриди ҳамла қарор гирифтаанд. Ман ёни скоро бистодам. Ҳар думоя задам қирғизо. Мошинаҳомоя кафондам. Дар он жанда оилаҳомо будам. Ҳамамоя. Ха оилаҳои мо зинда мондам. Ҳатто фарзандам морд. Сони адани мошин ман сразу задам ҳамону фаҳмидам ки ман адани мошин худим рафтам. Рафта таги мост гирехтем. Оилаҳомо гирифта таги мост бурдам. Таги мост 6 соат истодем. Ки ҳамихел дигарашро гирифта сони ҳама офитсерҳои худамо солдато гирифта омад полиса омад. Чанде аз ҷалбдидагони муноқишаи марзӣ мегӯянд, низомиёни ҳамсоякишвари Тоҷикистон асосан ба сӯи мардуми мулкӣ тиру тӯб партофтаанд. Эркин Ризоқулов сокини Душанбест ва дар шаҳраки Шӯроби Исфара солҳост, ки барои кор меояд. Ӯ низ дар ин ҳодиса захм бардоштааст. Моро задан, мо яроқ надоштем, ягон чи надоштем, ки моро хонаҳо моро задан, то хонаҳо мо задан, ки даруни завод бағалтид, поёни завод бизадан, назди кӯҳ бизадан. Мо маҷбур шудем, ки буроем. Мана мо ҳамин хел ранениҳое ки гирифтем, ай дастиам мана ду тир хӯрдам, бо осколка хӯрдам, парондан мо. Мо гражданский будем. Дар чандин беморхонаи вилояти Суғд низомиёни ҷароҳатбардошта низ ҳоло табобат мегиранд. Онҳо мегӯянд, аксаран дар муҳофизати марз захм бардоштаву ҳамяроқонашон кушта шудаанд. Вале мо рӯз тахминан соати 5 саҳар буд, ана тревога доданд, ки ана аз тарафи ҳамсоя ба аҳолинишин ҳамла кардистанд. Аз тарафи ҳамсоя мо бо ҳамроҳи ҳамроҳмо шиштем, амо мошинба КамАЗба шишта рада ҳаракат кардем дар Чорқишлоқ. Дар Чорқишлоқи дар ин ҳолат аз тарафи сарҳадбонони ҳамсоя ба КамАЗи мо ҳамла карданд бо тамоми намуди яроқҳое, ки ӯ бояд дар сарҳад истифода бурда нашавад ва ё истифода бурданд. Мутаассифона задан КамАЗи моро, 10 нафар мурд, 8 нафар ранен шуд. Мо да задам, баъд мо ответ додем, мо хати сарҳади худмонро нигоҳ кардем, ки душман ба мо ҳамла накунад. Мо нигоҳ кардем, душман моро ҳамла кард. Баъд тири беспилотник қадӣ задам, хеле рана гирифтам. Тақрибан соати 5:30 ё ба 6 буд, ки аз тараф давлати ҳамсоя, мақсад Ҷумҳурии Қирғизистон, мақсад аввалин дараҷа онҳо мақсад сар кардан ҷангро. Мо мақсади чизро намехостем. Мо мақсад аввалин дараҷа бо яроқҳои гурӯҳӣ, мақсад миномёт, РПГ ва снайпер, мақсад ба мошинҳои ҷангишон аввал бо ҷанга сар кардан. Мо барои муҳофизати мардуми ватани худмон мақсад қарор доштем. Радиои Озодӣ бо истифода аз манобеи худ, хешовандон, шабакаҳои иҷтимоӣ ва мақомоти маҳаллӣ то ин дам номи 74 нафареро гирд овард, ки ҳангоми даргириҳои мусаллаҳонаи 14-17 сентябр дар сарҳади Тоҷикистон бо Қирғизистон кушта шуданд. Ин рӯйхат ғайрирасмӣ аст ва ниҳоӣ нест. Вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон гуфт, дар муноқиша дар марз бо Қирғизистон беш аз 40 сокини оддӣ кушта ва 200 ғайринизомии дигар захмӣ шуданд. Дар байни инҳо нафароне ҳам ҳастанд, ки баъди чанд рӯзи ҷароҳат гирифтан дар беморхонаҳо фавтиданд. Фарзон Муҳаммадӣ, Амир Исоев, Радиои Озодӣ, Исфара. Душанбе Сити баъди сар задани нуқси техникӣ хидматрасониро ба кортҳои бонкии Мири Русия баст кард. Дар ин бора расонаҳои Русия хабар медиҳанд. Душанбе Ситиро то чанд вақти охир дар баробари Амонатбонк ба кортҳои Мир хидматрасонӣ мекард. Ахбори Озодӣ ба поён расид. Хабарҳои бештарро дар сомонаи мо ва дар шабакаҳои иҷтимоии Радиои Озодӣ дар Фейсбук, Инстаграм, Телеграм ва Твиттер пайдо кунед. Худо нигаҳдор.